салом дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, хуш омадед ба канали ман. ҳозир бошад духтаро ман кофе капучино тайёр мекунам. Бисёр осон, бомаза. барои мо чӣ даркорай? Барои мо 5 қошуқ кофе даркорай. Метавонед шумо 2 қошуқи истифода барай, ҳамаш 2 қошуқ шакар, 2 қошуқ об, 2 қошуқ кофе. ҳозир бошад ман 5 қошуқ кофе истифода мебарам. Шакар, 5 қошуқ об якҷоя мекунем. хеле лард мезанем. метавонед миксер истифода баред. ҳамроҳ кардем. дар ин стаканаш ях мекунам. як таша шири гарм меандозем. шири гарм якҷоя мекунем. як стакани дигаша шири хунук. духтаро кофеи мо тайёр шид. як ташта ях дора шири хунук қатияй, якта дигаш беяхаю шири гарм қатияй. духтаро шумоам ҳатман тайёр кунед. агар ба шумо маъқул омада бошад, дар канали ман обуна шавед, дастгирӣ кунед, лайк монданро фаромӯш накунед.